Ассалому алейкум бародарҷоно. Бисёр савол додем ки ҳамин намоз кайда мешава, вақти намози ид кайда мешава. Бародарҷоно, мо қарор дорем дар шаҳри Санкт-Петербург дар метро Сенная плошад масҷиди Сенной. Бародарҷоно, кадоме ки боша, кадоме буд медонад. Ба ҳамин хотир мо омадам бародарҷоно, пурсидем масъулин ҳамиҷара мисол кайда намоз мешавад, чӣ хел мешавад. Ина ҳамин сола соли 2021 моҳи Рамазон 13 май буд мешавад бародарҷоно. Ҳамаш вақтиш ҳамиҷа навистагиаст. Кадоме ки бародарое ки бо мисол худтон шутар мефаҳмед ё ҳаста шиносотон дар шаҳри Санкт-Петербург, агар ба шарте ки мақсад намози ид хондани омадани бошанд, бародарҷоно роҳишон кунед то бифаҳманд, барое ки намози ид 5:20 сар мешавад, праздничный молитва соати 5:20 сар мешавад. Ва ӯ бародарое ки мехоҳем биёед намоз бихонед, хоҳиш мекунем ҳар як таи шумо бародарҷоно мисол масъулията ба ӯҳда хитон бигирен, мақсад 1 метр пас бестен, мисол маскаву перчатки ва ҷойнамозро бародаро барои хитон мақсад бигирен. Агар ки надошта бошанд, инҷа бо бародаро мефурӯшанд, мисол бародаро ҷойнамозро хай дар рӯзи ид бо иншоалло ки мефурӯшанд ҳамиҷада. Ва мехостам ҳамира хабара барасонатон бародарҷоно, намози ид дар шаҳри Санкт-Петербург, намози иди Рамазон соати 5:20 мешава ва садақаи фитрша бародарҷоно аз 100 рубл то 500 рубл. Ҳар кас ба возможности доштагӣ, ба шароити доштагии худаш мақсад ҳамин садақара месупора. Ва худованд ҳаматонро нигаҳбон боша. Ва мехостам барасонам ки бародарое ки дар шаҳри Санкт-Петербурген, мехоҳем ки биёед намози ида бихонен, соати 5:20 ба як гуфтае ки мақсад ҳамин метро кор намекунад ва ҳамин гирду вараи ҳамин ҷа, тамоми ҳамин гирдварош ҳастанд общежитиё, мақсад чизое ки ҳамин як шабона рӯзаш худо дуругум накунад, ай 250 ё ай 200 рубл то 500 рубл мешава. Агар ки бихоҳем ки биёед мақсад вақти намоза бихонед намоза, метавонед ки бегаҳ барвақтарак омада, мақсад ҳамин общежитиё ё ки ҳамин мақсад ҷое ҳаста хостело чизое ҳамин ки гирди вараи ҳамин Сенной плошада ҳаста, мисол биёед ҳамиҷа хитонда бародарҷоно як рӯза пешакӣ мақсад ҷо бигирен. Агар ки мақсад шумо бихоҳед ки намози ида дарёфт кунед. Ва бародарое ки мисол мехоҳанд аз барои Аллоҳ ёрдам кунед дар масҷид, рӯзи 12 май метавонед ки баъди намози шом ана ҳамин масҷид омада бародарҷоно, боби ҳамиҷа боби ҳаста, мулла ҳаста, масъулино ҳаста, ҳамиҷа метавонед ай ҳамо бипурсен, шуморо мефаҳмонанд ва аз барои Аллоҳ ёрдам кунед. Мақсад то намози ид мо бояд мақсад ҳамин мардуме ки мусулмоне, мақсад мардуме ки дар ҳамин шаҳри Санкт-Петербурген, бачаҳо ёше ки медонем ва аҳудаш баромада метавонем омада ҳамин гирду вараи ҳамин масҷида тозагӣ тоза ё мақсад ҳамун дистансиони ҳамун чизоеро мемонем ки шутоби мардум талпа нашаванд. Мардум мисол ҳар як чиз ба қонуну қоидае ки ҳамин масъулин ҳамин Санкт-Петербург гуфтагӣ ба ҳамун мақсад риоя кунем. Ва ҳар чизе ки бо бародарҷоно намефаҳмед, ҳамиҷа ҳаста сайти худаш, мақсад ҳамун dumcpb.ru метавонед дар ҳамиҷа даромада бинависед, саволҳои худтонро битанед, бо ҳастанд бародаре ки дар саволҳои шумо ҷавоб метаҳанд. Ва бо як чизи дигаре мехостам барасонам ки ҳар кадомет ки метавонем мисол вақт дорен ё ки омада метавонем бародарҷоно, ман метавонам ки номери хидмат дар ҳамин таги видео монам, бинависед, мақсад як группа дар Инстаграм, дар WhatsApp боша ё ки дар Telegram мекунем, бародарое ки метавонен ёрдам карда бихезем биёен, мақсад ҳамиҷа тозагӣ мекунем ё мақсад ҳар чизе ки барои то вақти намози ид сар шидан, мисол ҳамин масъулин ҳамин масҷид мегӯянд мақсад ба тозагиш роя мекунем ё ки мисол ёрдам мекунем да ҳар чизе ки мехоҳам, барое ки хеле одам бисёр мешавад, раҳ ҳамин трассае ки мегӯем мақсад пур мешавад, пур аз ҳамун мисол коромандои дохилии ҳамин Санкт-Петербург мешавад ва дигар корҳое ки мисол бояд дар масъулин дар ҳамин шаҳри Санкт-Петербург мо мусулмоно мақсад риоя кунем. Ва ҳар чизе ки бародарҷоно мисол нофаҳмоӣ мешавад, чӣ мешавад, бинависен дар таги комментарӣ, ба қадри имкон аз ҳамин бародарое ки масъулин дар ҳамин масҷид мепурсем, бо ҷавобша додантон мегирам. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Як бори дигар иди Саиди фитра ба ҳар як шумо табрик мегӯм. Дар хонадони ҳар як шумо файзу баракат ва истиқлолията дар ҳар як ҷомеаамон орзумандам. Худованд ҳаматонро нигаҳбон боша бародарҷоно. Дар ҳаққи ман дуогӯ бошед.